ҳамдиёрони анҷуман салом. ин лаҳза барномаи иттилоотии криминалии милитсия ҳомии ҷомеа бо шарҳи хабару гузоришҳо вобаста ба натиҷаҳои оперативии хизматии кормандони вазорати корҳои дохилӣ ки дар ҳафтаи сипаришуда ошкор гардиданд манзуратон мегардад. ҷиноятҳое ба монанди одамкушӣ, қаллобӣ, дуздӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳое ки ба осоиштагии ҷомеа ва мафкураи шаҳрвандон таъсири зишт доранд, барои хулосабарорӣ бо ҳам хоҳем дид. дар студия бо шумо ҷамшед мавлонзода. фарзандро самари умр, умед, такядор ва нишони волидон мегӯянд. албатта агар фарзанд нек бошад, аммо дареқ чун фарзанд ҷоҳилу бадрафтор бошад, на танҳо ба як хонавода доғ аст, балки ҷомеа низ аз он зарари ҷиддӣ мебинад. бадмастии як нафар фарзанди нохалаф дар шаҳри конибодоми вилояти суғд сабаби марги падар гардидааст. шарҳи муфассали ин ҷинояти махсусан вазнини одамкушӣ дар гузориши подполковники милитсия Акбар Шарифӣ. санаи 2 июн милитсия шаҳри конибодом ҷинояти одамкуширо ба қайд гирифт. дар заминаи муноқишаи оилавӣ шаҳрванд Аброров Фаридун Қосимович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Бобокалонови шаҳри Конибодом дар ҳолати мастӣ вобаста ба масъалаҳои оилавӣ ва молу мулкӣ бо падараш Қосим Аброров соли таваллудаш 1948 ҷанҷол намуда боис шуда аз корди хоҷагӣ 2 маротиба ба ӯ ҷароҳат мерасонад, ки дар натиҷа ба ҳалокат мерасад. چند ضربه زدی؟ یک تا دیده پوره نیست ماست بدم خودم نمیدونم. بعدی زدن چیکار کردی؟ دستش رو بگفتم. تو شتا آمده که پدر به حال بهوش کنم نمیشه؟ نه من خوبشون نبرد گفته گپ زدم تا سکاری آمدنه. همین باید مناقشه شما پدرتون یکم نفر دیگر شاهد بود؟ ایام مادرتون بود؟ ایام دیدم همین جنجالتون؟ همجا بودم. نگو نصیحت نکردم نگفتن که بچه‌ام نکنی؟ اونجا وقتی نصیحتم شده گشنه همش دولست شد. تیز شدم فرصت نشد. نگو خیلی وای نشد. نکردیم پشیمون من چون که من انسانی پدرکش نمیم. ҳарчанд дар аввал гумонбаршуда кирдори содирнамудаашро рӯйпӯш кардан мехост ва ҷинояти махсусан вазнинро ба ҳодисаи нохуш пайвастанӣ буд, аммо ташхиси суди тиббӣ, тафтиши ҷои ҳодиса бо методҳои оперативию тафтишотӣ ва криминалистӣ ошкор намуд, ки ҳалокати падари хонадон аломатҳои марги маҷбурӣ дорад. дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ фарзияи мазкур тасдиқ ёфт, зеро муноқишаи падару писар дар танҳоӣ сурат нагирифта, модари хонадон низ он лаҳза дар ҷои ҳодиса ҳуҷраи манзили истиқоматӣ ҳузур дошт. اینم زد توی غربتت توی هم مکشم ایم هم مکشم گفتود که داداش من نه گفته کرده گرفتن و پتافتن. дар ҷомеа фарзандонеро ки гиребони волидайн гирифта ба онҳо муносибати дурушту бераҳмона доранд фарзанди нохалаф мехонанд, аммо аз ҳаёт маҳрум кардани падар ё модар ҳодисаҳои бемисле мебошанд, ки ҳатто бо шунидани он вуҷуди инсонро дард фаро мегирад. дар асоси далелҳои ошкор гардида бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятии оғоз ва нисбати фарзанди падаркуш Фаридун Аброров чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. зимни пешбурди корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ муайян карда шуд, ки як нафар зан бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ аз соҳибкорони бозори Корвон либосворӣ ва дигар молҳои онҳоро гирифта ваъда додааст, ки фурӯхта маблағашро бармегардонанд, аммо фоидаи ба дастовардаашро ба эҳтиёҷоти худ сарф намуда оқибат соҳибкоронро ба зарари калони молӣ дучор кардааст. ин ҷиноятро капитани милитсия Сироҷдин Шакурӣ аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе шарҳ медиҳад. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷиноятҳои қаллобӣ шаҳрванд Ғафурова Фариштамоҳ Абдуғафуровна соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. дар натиҷаи пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян гардид, ки номбурда худро ҳамчун соҳибкор муаррифӣ намуда аз якчанд нафар савдогарони бозори Корвон ҷавоҳирот, матои занона ва молҳои гуногуни рӯзгорро ба насия гирифта ваъда додааст, ки маблағашро ба зудӣ пардохт мекунад. аммо бо баҳонаҳои гуногун шаҳрвандонро фиреб дода
аз фурӯши молҳои гирифтааш маблағ ба даст оварда ба манфиати худ истифода кардааст. чунончи номбурда моҳи сентябри соли 2022 аз як нафар сокини пойтахт молу ашё бо арзиши 55 000 сомонӣ ва аз як нафари дигари сокини шаҳри Душанбе молҳои рӯзгор ба маблағи 40 100 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки маблағи онҳоро ба зудӣ пардохт мекунад. аммо номбурда бо ҳамин ғайб зада ба шаҳрвандон зарарҳои гуногуни молӣ расонидааст. қобили зикр аст ки айни замон номбурда дар 6 ҳолати бо чунин тарз фиреб додани шаҳрвандон даст дошта оид ба ҳолатҳои дигар тафтишот ҷараён дорад. ай корвон бор гирифтум ай азимия ососафтум метум ки қатим ҷан каргум намеша ҳамаша ҷебефтум надорум қани метум негу ба айди хаямуш 6-7 нафар дига ам корвон ам хучум гирифтум ку метум ки нерозӣ нашидам ба мафтум азам нестам ҷан кардам қатчум нестам суста метум ки бовар накардам. айни замон нисбати гумонбаршаванда Ғафурова Фариштамоҳ тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. давоми чанд рӯзи охир як қатор шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мардумфиребии афроди ношинос ба мақомоти милитсия муроҷиат намуданд ки аз рӯи шаклу усули содиршавӣ ҳамаи онҳо яксон мебошанд. кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе дар натиҷаи амалисозӣ як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян намуданд ки аз хориҷи кишвар як гурӯҳи муташаккили ҷинояткорони интернетӣ ба ин кор машғуланд ки 3 нафар ҳаммаслакони онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир карда шуданд. ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ бо истифода аз имкониятҳои технологияи навин рақамҳои телефони мобилии шаҳрвандонро дастрас намуда бо шаҳрвандон дар тамос шуда дар бораи ба садама ва дигар фоҷиа гирифтор шудани фарзандонашон хабарҳои бардурӯғ мерасониданд. С вами разговаривает заведующий травматологии. Зовут меня Сергей Иванович. Как я могу к вам обращаться? Хамид Ахмедович, сегодняшним днем ваша дочь поступила к нам в больницу после ДТП. Они заберут заявление, пап, но они там просят 30 000 долларов. бо истифода аз таъсиррасонии равонӣ ба боварии шаҳрвандон даромада аз онҳо гӯё барои табобати фарзандонашон маблағҳои калони пулӣ талаб карданд. чуноне зимни пешбурди коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор карда шуд, ин гурӯҳи муташаккили ҷинояткорони интернетӣ барои амалигардонии мақсадҳои ҷиноятиашон аз ҳисоби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон нафарони алоҳидаро ба худ ҷалб намуда барои интиқол додани маблағҳои пулӣ онҳоро вазифадор намуданд. аз ҷумла шаҳрвандон Мараиму Фарҳод Ҳасанович санаи таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Лоҳутӣ ва Шарофиддинов Рустам соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Наврӯз дастгир карда шуданд ки онҳо тавассути саҳифаи иҷтимоии Телеграм бо ин гурӯҳи ҷиноятӣ дар тамос шуда ба ҳайси интиқолдиҳанда ба онҳо ёрӣ расониданд. номбурдагон аз 3 шаҳрванд беш аз 40 000 долларро қабул намуда тавассути ҳамёни электронӣ ба хориҷи кишвар интиқол доданд. дар ҳамин 3 ҳолати рафтагим яки 40 000 доллар равон кардам шуд. ҳаққи хизмати ман 10% будааст. одаморо дурӯғ мекунанд, как будто бы духтарошон авария дағалтидагия милиса қапидагияшона аюҷа касе гап мезана қатишон анхе одамои пиёнсолора дурӯғ мекунанд, сумошона мегиранд. тахтақада занагӯй кард, хатим салом кард, уям ба телефон гап зада хати Виктор Николаевич. Сума гирифтам 25 000 доллар гирифтам. Буромадам дар амрам додам дар Фарҳод. дар кор мара таклиф карда дидам. ҳисоб кард 25 000 доллар буромад. банкомат рафтам дар Кӯлай, ёра сомонӣ кардан дар Кӯлай. Дар карта данони аму Виктор Николаевич реканам дар Кӯлай.
ҳамчунин аз ҷониби кормандони милитсия акобиров ва амина соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи шаҳри душанбеи кӯчаи қабодиён дастгир карда шуд. ӯ низ дар 3 ҳолат аз ҷабрдидагон дар умум зиёда аз $22,000 гирифта тавассути хизматрасониҳои бонкӣ маблағҳоро ба хориҷи кишвар фиристода аз ин ҳисоб фоида ба даст овардааст. Телеграмдан хали кор гуфтан. Ман ди пурсидам чӣ кора гуфтан даставка чӣ гуфтак ашёҳоай. Гуфтам чӣ хали ашё гуфтак мешава пуле, мешава либосаҳай, ҳар хел чизоҳай. Онда рафтам тарафи цир гуфтан наздик бода рафтам гирифтам сума. Ай ҳамун сума гуфтак 1000 сомон гир дахдод. Ба дигариша да алиф рой кун. Гуфтам хорошо, дин бора $5,000 гирифтам. Якним та гуфтак гирена дальше чи якним мондагиша да алиф парто охирин бора 23,000 сомон. Аҷа 7,000 сомон. Уҷа гуфтак баги гуфтан ки да алиф парто. бо назардошти ҳолатҳои мазкур раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе шаҳрвандонро огоҳ месозад ки ба ҳар гуна зангҳои афроди ношинос ва хабарҳои бардурӯғи онҳо бовар накунанд. агар ба чунин шакл мавриди фиреби ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ қарор гирифтанд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. дар шаҳри конибодоми вилояти суғ сокинон аз дуздида шудани молу ашёи рӯзгорашон ба милитсия муроҷиат карданд. натиҷаи босамари чорабиниҳои оперативии кормандони милитсия буд ки гумонбар дастгир карда шуда эҳтимоли содир шудани дигар ҳолатҳои ҷинояти дуздӣ бо иштироки гумонбар пешгирӣ карда шуд. гузориш дар ин хусус таҳия гардидааст. милитсия шаҳри конибодом изи дуздеро пайдо намуд ки аз амалу рафтори ӯ ба сокинон зарар расидааст. шаҳрванд Умаров Рустам Октамҷонович соли таваллудаш 1979 иstiqomatkунандаи шаҳри конибодом новобаста аз оне ки қаблан барои дуздӣ суд шудааст аз амали ношоистаи ба ҷомеа хафнок худдорӣ накарда дар як ҳолат манзили иstiqomatӣ воқеъ дар баландошонаи кӯчаи 8 марти шаҳри конибодом ва дар лаҳзаи дуюм чойхонаи Баҳодур воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри конибодомро ҳадафи дуздӣ қарор додааст. тақ шуда овоз баромад омада бинам гӯям ҳамин даричаи кушодагӣ ҳаракат карда даромадани буд ё тамоша кардани буд ки ман омада доғ зада ҳозир медорам то як гуфтудам ки агар гирехта бороси симтори гирехта рафт. аз ҳодисаи шудагӣ ман кормандони милитсия бохабар кардам, бо тезӣ омаданд ҳамроҳ камераҳои ҳамин ҳудуди хонаҳо будагӣ ва нишондодӣ дарёфт шуд. ман шинохтам, ман гуфтам ки ана ҳамин шахс. ҳарчанд дар ҳолати аввалаи дуздӣ ҳушёрии соҳибхона барои дуздӣ монеъ шуда бошад, аммо дар лаҳзаи дуюми дуздӣ гумонбаршуда Рустам Умаров озодона ворди чойхонашуда маблағи дар хазина нигаҳдориштаа ба андозаи 400 сомони пули нақд ва якчанд намуд маҳсулоти озуқаворӣ тасарруф карда аз худ зарари молу мулкӣ боқӣ гузоштааст. 400 сомон пул гирифтагӣ, тангҳои гирифтагӣ, ҳамин халделник, ҳамаи ҷои кофтагӣ. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти ба ҷомеа зараррасон Умаров Рустам Октамҷонович ба зудӣ муайян ва хавфу хатарӣ аз кирдори номбурда ба сокинон таҳдидоваранда бартараф гардид. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо дастрасии моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ оқибати бадрафторӣ мебошад. вобаста ба шахсияти Умаров Рустам гуфтан ҷоиз аст ки номбурда қаблан 2 маротиба барои содир намудани ҷиноятии дуздӣ суд шуда бошад ҳам такроран дар ҳолати рецидив санаи 5 ва 6 июни соли 2024 дар ҳудуди шаҳри Конибодом даст ба содир намудани қасдонаи ҷиноятии дуздӣ задааст. нуқтаи ҷиноят ҷазо аст. ҷинояткоре ислоҳ шуд метавонад мавқеи худ ва наздиконашро дар ҷомеа устувор созад. аммо гумонбареро ки ин навбат боз барои содир кардани ҷинояти дуздӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода дастгир карданд, бори нахуст нест ки ҷинояти дуздиро содир карда бошад. ӯ пеш 5 маротиба суд шуда мутаассифона ислоҳ нагардидааст. гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри Турсунзода. доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси муроҷиати 5 нафар ҷабрида ба мақомоти милитсияи шаҳри Турсунзода имкон дод ошкорсозии 5 лаҳзаи дуздӣ аз мағозаҳо бо зараррасонии зиёда аз 80,000 сомонӣ ошкор шавад.
дар содир намудани силсиладуздиҳо Шарванд Калонов Камолҷон Бердиқулович соли таваллудаш 1974 сокини деҳаи Гулистон ҷамъияти деҳоти Сабои ноҳияи шаҳри Нав гумонбар аст. вобаста ба шахсияти гумонбар қайд намудан зарур аст ки гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дошта қаблан 5 маротиба суд шудааст. Калонов Камолҷон давоми моҳҳои март, апрел ва май дар ҳудуди шаҳри Турсунзода шабона бо роҳи шикастани дар мағоза ва дуконҳои савдои соҳибкоронро ҳадафи дуздӣ қарор додааст. ном бурда аз мағозаҳои фурӯши либосҳо, молҳои парфюмерӣ, фурӯши телефонҳои мобилӣ, ашёҳои арзишнокро дуздида ба соҳибкорон зарарҳои гуногуни иқтисодӣ расонидааст. аз ҷумла аз дохили мағозаи фурӯши телефонҳои мобилӣ ки ба Шарванд Воситов Аслиддин тааллуқ дорад 31 адад телефонҳои мобилиро тасарруф намуда ба соҳибкор 50400 сомонӣ зарар расонидааст. ман ба дуздӣ шудагиам ай магазин сару либос гирифтагиам, ай се магазин сару либос гирифтагиам, ай магазини Фаверлик Адикалон, ай Детскимир телефон гирифтагиам 30 дона. чикор кардам телефону ҳамин чора? Телефонро душанбеда бурда супордам до магазинда, нисфша обратно гирифтем овардем додем, сару либосоям сорда душанбеда супордаги будем, нисфша обратно гирифтем овардем супоридем. пула амнаро чо мекардед шумо? Просто мехӯрдам мегаштам. инчунин аз мағозаи фурӯши либосҳои мардонаи Назаров Эркин ки дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри мазкур ҷойгир аст, пойафзол ва либосҳои мардонаро рабуда зарари ба соҳибмулк расондааш 12680 сомониро ташкил медиҳад. бар асоси 5 ҳолати муайяншудаи дуздӣ нисбати Калонов Камолҷон бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ нисбати ӯ татбиқ шудааст. мавзӯи дигар мутаассифона новобаста аз шароиту имкони мавҷудаи таҳсил дар қаламрави кишвар ҳанӯз ҳам таълимоти ғайриқонунии динӣ аз ҷониби баъзе нафарони манфиатҷӯ ба мушоҳида мерасад. кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 13 нафар ноболиғонеро ки ба таълими ғайрирасмии динӣ машғул буданд ошкор карданд. дар доираи муқаррарнамудаи қонун ҳар шахс дар муассисаҳои таълимии давлатӣ метавонад ба таври ройгон таълими миёнаи умумӣ, ибтидоии касбӣ, миёнаи касбӣ ва олии касбӣ гирад. инчунин шаклҳои дигари таълимро низ қонун муайян намудааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон донишгоҳи исломӣ бо таълимоти олии динӣ бо тамоми шароитҳои омӯзишӣ олимони варзидаи ин соҳа фаъолият менамояд ки ҳамасола садҳо ҷавонон ин даргоҳи илму маърифати исломиро хатм намуда забони арабӣ ва улуми исломиро аз бар менамоянд. мутаассифона новобаста аз шароиту имконоти мавҷуда ҳоло ҳам таълимоти ғайриқонунии динӣ аз ҷониби баъзе аз нафарони манфиатҷӯ ба мушоҳида мерасад ки ноболиғону наврасони зиёд дар шароитҳои номусоид ба таълими ғайрирасмии динӣ фаро гирифта мешаванд. санаи 25 майи соли равон аз ҷониби кормандони раёсати муборизаи зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як ҳолати ба таълими ғайриқонунӣ фаро гирифтани хурдсолони зиёд ошкор гардид. Шаҳрванд Баротов Салоҳиддин Қурбоналиевич соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор ки таълимоти ғайрирасмии диниро дар назди Мирзоев Саидбек Мирзоевич соли таваллудаш 1955 зодаи ноҳияи Вахш сокини ноҳияи Исмоили Сомонӣ пойтахт гирифтааст боздошт гардид. ном бурда дар манзили истиқоматии муваққатан ба иҷора гирифтааш воқеъ дар маҳаллаи Конститутсияи ноҳияи Сино 13 нафар хурдсолони аз 6 то 13 сола ки сокинони шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Шаҳрина ва шаҳри Душанбе мебошанд ба таълимоти ғайриқонунӣ фаро гирифтааст. аз рӯи нишондоди Баротов Салоҳиддин Қурбоналиевич ӯ аз ҳар як таълимгиранда моҳона 1500 сомонӣ ҳаққи тадрис, ҳамзамон маҳсулоти хӯрокворӣ ва кишоварзӣ талаб намуда ба даст овардааст. ман дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Обигармӣ таваллуд шудаам. аз синфи 1 то синфи 7 дар деҳаи Обигармӣ таҳсил кардам. баъд аз синфи 8 хонаи Мирзоев Саидбек омадам. аз синфи 8 таълими ғайрирасмии динӣ гирифтам. ман дар маҳаллаи Конститутсия хонаи 48 аз Миралӣ хона ба иҷора гирифтам барои таҳсилоти ғайрирасмии динӣ. ва аз ёру рафиқҳо мақсад писарошона ҷамъ кардем 13 нафар
барои ҳамин дарс додани ғайри расмии динӣ дарс медодем. баъд онҳо ба хабаргирӣ меомаданд. ҳар як падару модар барои писарошон дар назди ман мехонданд, 1500 сомонӣ медоданд. ман холуф тағои мурод, зодаи шаҳри ҳисор. писари ман муддати 1 сол шуд дар назди қори Салоҳиддин таълимоти ғайрирасмии динӣ мегирад. ман барои фарзандам барои таълимоти ғайрирасмии динӣ гирифтам дар назди қори Салоҳиддин. ҳар вақте ки мерафтам озуқа ва хӯрока мебурдам. мутаассифона бархи падару модарон фарзандони синни мактабиро аз таълими асосӣ маҳрум намуда дар назди Баротов Салоҳиддин ба тадриси ғайрирасмии динӣ ҷалб намуданд. Мирзоев Саидбек Мирзоевич, ки дар як вақт хусури Баротов Салоҳиддин мебошад ва Баротов Салоҳиддин дар назди ӯ таълимоти ғайрирасмии динӣ гирифтааст, фарзанди 11-солаашро, ки то расидан ба ин синни сол дар ягон муассисаи таълимӣ таҳсил накардааст, аввал барои гирифтани таълимоти динӣ ба Федератсияи Россия равон намуда, сипас баъди бозгашт дар назди домодаш барои сабақгирӣ равон кардааст. нисбати фарзанду Абдулвосӣ ки таваллудаш 2013 мебошад, 2019 ба Федератсияи Россия равон кардем. дар унҷа дар Уфа дар пеши Муҳаммад Зоҳир гуфтани шахс дар унҷа таълими ғайрирасмӣ гирифта, баъд аз унҷа бо гашта ба ҳамин Тоҷикистон омад, баъд ба хонаи ҳамин домодам Салоҳиддин ҷад равон кардем. 1 моҳ буд дар ҳамин хона мебуданд. нисбати фарзанд Абдулвосит ки 11 сола мебошад, моро дар мактаб намондем, дар хонаи домод бурда ба таълими динӣ ғайрирасмӣ мондем. қайд кардан зарур аст ки 13 нафар ноболиғ дар ҳамин як ҳуҷра хоб мекунанд ва дар ҳамин ҷо дарс мехонанд. Баротов Салоҳиддин тавассути камераи мушоҳидавӣ аксар маврид раванди таълими ноболиғонро назорат бурда, дар ҳолати мушоҳида намудани камбудӣ аз ҷониби наврасон онҳоро муҷозот менамудааст. ҳангоми суҳбат бо ноболиғон маълум гардид ки дар сурати иҷро накардани вазифаҳо аз ҷониби Баротов Салоҳиддин мавриди шиканҷа қарор дода мешаванд. захм ва ҷароҳатҳое ки дар қисмати пойҳо ва дастони хурдсолон дида мешавад шаҳодати ин гуфтаҳост. худи ноболиғон ва Баротов Салоҳиддин низ ҷои доштани шиканҷа ва латуку ба воситаи трубаи пластикиро тасдиқ намуданд. Ки зад пойтра? Қори. Вақте ки дарса тайёр намекунӣ, қори чӣ кор мекуна? Қори да тапамон мезана. Ба чӣ мезана? Ба трубаи сафед. Пора ман надонистодам чи баъд ба он трубаи сафед охида имҷоам задан, имҷоам варамдан. Дистам хушок чи наметонам ҷомадан. кадомиш дарсашро аз худ намекард, бо ҳамин пластика дар почоҳошону бар дастҳошон мезадам. дар ҳолати мондашавии ман шогирдо почоҳои маро массаж мекарданд. дар чунин ҳолати бади равонӣ ва зери шиканҷаву озор қарор доштани наврасон ба ояндаи онҳо таъсири зич дошта, падару модарон бояд хуб донанд ки дар муҳити носолим ва бо таъсири зӯроварӣ таълим додани фарзандони онҳо на танҳо ба хурдсолон, балки ба ояндаи ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад. дар рафти тафтиш маълум гардид ки волидаи ноболиғон дар муддати 1 моҳ 1 маротиба барои дидорбинии фарзандон меоянд. гуфтан ба маврид аст ки дар ин синну сол мебояд ин тифлакон дар канори волидайн ва бо меҳру муҳаббати онҳо ба воя расанд, вале ин наврасоне ки дар навор мебинед аз падару модар зинда ҷудо монда аз меҳри волидайн бенасибанд. чанд вақт шуд дар инҷа? 1 солу 3 моҳ. 1 солу 3 моҳ мешавад? падару модарат ҳар чанд вақт мебиёянд? ёдшон мекунӣ? бисёр ёд мекунӣ? мерай пешшон? нисбати шаҳрванд Баротов Салоҳиддин Қурбоналиевич барои азобу уқубат бо моддаи 116 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ҳаракатҳои тафтишотӣ идома дорад. шаҳрвандонро мебояд аз амал кардани чунин шахсони тасодуфие ки ба хотири даромади шахсӣ ба ҳар гуна кирдори зиёновар машғуланд, бояд ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сари вақт хабар диҳанд. аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири Вазорати корҳои дохилӣ шаҳрванд Буров Абдураҳмон соли таваллудаш 1972 сокини шаҳри Ваҳдат барои фолбинӣ дастгир карда шуд. ӯ худро ҳамчун шахси ғайбдону муайянкунандаи ояндаи шаҳрвандон муаррифӣ карда, фолбиниву ҷодугариро василаи пешбурди зиндагонии худ қарор додааст. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии ӯ шумораи зиёди китоб ва коғазпораҳои бо ҳуруфи арабӣ навишташуда ёфт шуданд.
киборов аз онҳо бо мақсади гармию хунукӣ ва кушоиши кору пешравии зиндагонии муштарионаш истифода мекардааст. чуноне худи ӯ иқрор аст иҷрои чунин амалҳо кушоиши кор тағйири тақдиру афзудани муҳаббат ҳаргиз аз дасти касе барнамеояд. вале шаҳрвандони зудбовар ки зери таъсири психологии фолбинон меафтанд вақт ва пулу моли худро сарфи чунин амалҳои пур аз ҷурму гуноҳ мекунанд. хай ҳамун зан омад гуфт ки шавҳарам мисол катим ҷангияй гуфт ки ягон кор бикунем бутен гуфт ма ҳамин чира баъд додумша ки байни якдигар оилавӣ байни чун барои сулҳ сало кунанд ҷанҷонла шава гуфта ма ҳамин тумора нависта додумшона. нисбати буров абдурраҳмон тибқи талаботи моддаи 480 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати минбаъд такрор накардан расман огоҳонида шуд. бори дигар ба иттилои кулли шаҳрвандон расонида мешавад ки ҳамаи амалҳои фолбинону ҷодугарон комилан хилофи шариати дини мубини ислом ва талаботи қонунгузории кишвар буда ботил будани онҳо возеҳу ошкор аст. вобаста ба ин аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар мубориза бар зидди ин зуҳуроти номатлуб бетараф набошанд. бо мақсади баланд бардоштани маърифати оташнишонии шаҳрвандон ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри душанбе чорабиниҳои мақсаднок доир карда истоданд. гузориш дар ин хусус. имрӯзҳо баҳри беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалатдонагӣ ва хӯроки дурусти чорво инчунин роҳ надодан ба ҳодисаҳои сӯхтор дар фасли гармо мутахассисони сӯхторнишонӣ тамоми чораю тадбирҳои зарурии зидди сӯхториро роҳандозӣ намуда истоданд. дар ин раванд мутахассисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе дар гирду атрофи пойтахт хусусан ҳудуди оромгоҳҳо канори роҳи оҳан ва мошингард чорабиниҳои мақсаднок доир карда истоданд. дар доираи чунин як корҳои пешгирикунандаи зидди сӯхторӣ кормандони раёсати мазкур дар оромгоҳи меҳрободи шаҳри душанбе ба тозакорӣ баромада алафҳои хушк ва дигар ашёҳои зуддаргирандаро тоза намуданд. маврид ба зикр аст ки дар баробари оғози мавсими гармо ва хушк шудани алафҳои худрӯй канори роҳҳои оҳан ва мошингард инчунин дар гирду атрофи корхонаю иншоотҳо ҳолатҳои сарзадани сӯхтор зиёд ба мушоҳида мерасад. зеро надонистан ва риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор аз ҷониби баъзе аз шаҳрвандон ба ҳодисаҳои нохуш оварда мерасонад. дар ин раванд роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар шаҳри душанбе аз сокинони пойтахт даъват ба амал меорад ки дар фасли гармо аз ҳолатҳои сарзадани сӯхтор эҳтиёткор буда гирду атрофи биноҳои истиқоматӣ ҳудуди корхонаи муассисаҳо ва канори роҳҳои оҳан ва мошингардро аз алафҳои худрӯй ки бар асари ҳарорати баланди ҳаво хушк шуданд тоза намуда асбобҳои сардкунандаи барқиро дуруст истифода бурда беназорат нагузоранд ва худро аз сӯхтор ва оқибатҳои фоҷиабори он эҳтиёт намоянд. нилуфар ҳусейнова соли таваллудаш 2006 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ номбурда санаи 2 июни соли равон аз хона баромада то ҳол бедарак аст. баҳрулло саидов соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе номбурда аз санаи 4 майи соли равон то ҳол бедарак аст. мавҷуда шералиева соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ноҳияи темурмалик номбурда аз соли 2001 то ин ҷониб бедарак аст. айдарали умаров соли таваллудаш 1952 сокини ноҳияи шаҳри туз номбурда санаи 3 ноябри соли 2022 аз хона баромада то ҳол бедарак аст. муҳаммад юсуф тағаев соли таваллудаш 2009 истиқоматкунандаи ноҳияи шаҳри туз ӯ низ аз санаи 23 майи соли 2024 аз хона баромада то ҳол бедарак аст. мирзо қурбонов соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи шаҳри ҳисор номбурда дорои бемории рӯҳӣ буда аз санаи 8 июни соли равон аз хона баромада то ҳол бедарак аст. бинандагони гиромӣ, ин ҷо расидем ба поёни барнома. хайр то ҳафтаи оянда тансиҳату хонаобод бошед.